ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нес кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юрист Тиҷей. Мавзӯи имрӯзаи мо ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш карда будем ҷавоб додан ва баъд боз як хабари муҳима баҳри ҳамаи шумо расонидан. Яъне баҳри ҳама хоҳишмандон як рейс мешавад рӯзи 9 сентябр аз ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе ба Ҳиндустон шаҳри Дели. Рейс ба Дели рӯзи 9 сентябр бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба нақша гирифтагианд. Шахсоне ки хоҳишманданд барои ба Ҳиндустон рафтан, вайҳо бояд аз духтур гузаштагӣ бошанд ва справкаи медитсинара дошта бошанд оиди ана ҳамин беморӣ ва справка на камтар аз 96 соат пеш ба қайд гирифтагӣ бошад. Яъне ки аз 96 соат зиёд агар аз духтур гузаштагишон шуда бошад, аллакай ӯ ҳуҷҷати духтур ба кор намеояд. Ба ҳамин хотир ҳуҷҷате ки шумо пешниҳод мекунед барои ҳар давлат рафтанатон бояд 96 соат пеш набошад. маълумоти муфассалтар барои ба Дели рафтан ба рақамҳои 93 777 74 59 ё ки 44 640 4049 ва 918 74 33 31. Ба ана ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед, шуморо роҳша мефаҳмонанд ки чӣ кор кунед ва ба куҷо муроҷиат кунед ки то ба Ҳиндустон биравед. Ҳар касе хоҳишмандай ин хабар баҳри ана ҳамво буд. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. аз видеое ки мо дар мавзӯи қарор ва фармони даъват ба хизмати ҳарбӣ карда будем, аз ана ҳамон видео ҳозир мо саволҳои додагиро мехонем, комментарияҳоро мехонем. Зайниддин нависад: бисёр бачаҳо навистанд ки хайрият Россия даем, хизмат намерем. ай шумо мардак нестем, падар модарта, апа хоҳарта, ҳазор солдатҳо шабу рӯз барфа барф нагуфта, борона борон нагуфта муҳофизат кардестанд. Изо намекашем хайрият Россия даем гуфта. Мардако мекунанд хизмата, фаҳмидем ранги мо. Ма 2000 сину солам, хизмата буд кадам омадам. Шумо изо намекашем хайрият Россия даем гуфта навистанам. бародари азиз, ман тарафдори ҳамин гапита, яъне ки ҳар яки мо шумо агар ватани худмона муҳофизат накунем, ягон миллати бегона омада дар ватани мо хизмат адо намекунад ва ватани моро муҳофизат намекунад. Ба ҳамин хотир ҳар чизе ҳаст бояд мардонавор дар зиндагӣ паси сар кард. Ма дар инҷа танҳо хизмати ҳарбира дар назар надорам. бародарои азиз, ана ҳамин зиндагӣ худаш ҳамчун як мактаб аст. Чӣ пастиҳо дорад, чӣ мушкилиҳо дорад, чӣ хирсандиҳо дорад. Умуман мард бояд дар ҳама ҷиҳати зиндагӣ ҳамчун мард бошад. бародарои азиз, тарафдори гапи ана ҳамин бародарам. Фирдавс Сафаров нависад: ака бачае ки таваллудаш 2003 хоҳиши хизмат рафтанро дошта бошад, мебаранаш ё ин ки не? агар ки мактаб таҳсил накунӣ ва аз синфи нуҳумид буромадагӣ бошӣ ва агар ба хоҳиши худат хизмат рафтан бихоҳӣ 1 солат нараса, албатта қабул мекунанд ба воситаи ариза. дар военкомати ҳамун ноҳияи Хитон ту бояд ариза бинависӣ ва ба хизмат барои хизмати ватан модар кунӣ. Раҳимов нависад: Сорбон, ягон комментарияда ҷавоб наметӣ, ҳамиқа подписчикота ҳурмат мекунӣ. Савол ҳамин буд ки зренит паст боша, мебаранад хизмат, масалан минус севним. аввалан бародари азиз, ки ба саволҳо ҷавоб надодан маънои ноҳурматӣ кардан нисбати подписчикои ман нестад. маънои ӯро дорад ки дар иҷа беҳад савол зиёда. як бор хитон фикр кунед, ма дар иҷа як нафар, шумо 50-60 ҳазор нафарен. аз идам мумкин зиёд дар як видео 500-600 агар савол шава, ман ҳама ира успед намекунам ҷавоб доданда. ва барзами и бисёре аз саволҳои такрориянд. ба ҳамин хотир узр мепурсам агар ба саволи кадомет ки ҷавоб надода бошам. дар инстаграмам ҳамин хел савол бисёр аст, дар ютубам чӣ социални сетеда ки ман ҳастам, савол ҳамчунон зиёд аст ки ман дар як рӯз то ҳадди имкон 50-60 ҳамун саволҳоро ҷавоб медиҳам. ғайри ин видеоҳое ки ман саволҳоро ҷавоб медиҳам.
ва саволи додагид оиди зрени паст будан минуси севним гуфтай не бародари азиз хушбахтона ба хизмати ҳарбӣ бурда намешай ва даъват кардарам намешай. Лондон, Таҷикистон нависай. Ака гап нест да гапзаниёт. Якумин бор аст мебинам ки дар охири навор ба ҷои лайку подписатсия кунен гуфтан як каф давом мекунем ба ҳаққи тамошобинҳо. Ҳамишам писанд шуд. ҳазор раҳмат бародар. Абдурашид нависай. Салом додар. Нархи билет чанд сум шидаги? Фақат аниқ ва росташа бугу. Нархи билет қонуниш бигем 400 евро. 400 еврош 4500 сомон мешавад. Агар ки хато накунам. Ва барои ӯ билета дастрас кардан ту мумкин 1000 сум дигар аз худ кунӣ. $500 ё $600 я билет меғалта. Дар ҳамин даври касалӣ ки раисҳо маҳкамани раисҳои чартер нишидистай. Мастер нависай. Салом алейкум додар. Ма праваи ронандагима гум кардам. Дар Россия мебошам. Аммо праваи ма тоҷикӣ ҳаст. Нарафта дар Тоҷикистон чӣ хел правара гирам? Бародарони азиз, як чиза ма ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки шумо дар ҳар давлате қарор дорен ва дар чӣ мушкилие ки қарор мегирен, дар ҳама мушкилӣ проблемаи шуморо танҳо сафоратхона ришад мекунаву ҳал мекунад. Ба ҳамин хотир чӣ мушкилие мешавад, шумо бояд ба сафоратхона муроҷиат кунед. Амиралӣ нависай. Акаи Сорбон пешакӣ раҳмат. Праваи тоҷикӣ дар Москва ба кор меояд ё ин ки не? Агар ки кору фаъолият накунӣ, яъне ба праваи тоҷикӣ дар ҳуҷҷат дар назар дошта бошӣ ки таксӣ мезанӣ ё ки микроавтобус ё ки автобус ҳай мекунӣ, одам мебарӣ, дар ин ҳолат ба кор намеояд. Ва агар корам кунӣ биқапан ҷаримат мекунанд. Ва агар просто барои гашту гузори худат ба мошин бугӯй ба кор меояд, албатта дар ин ҳолат иҷозат ҳастай ба кор меояд. Бос нависай. Салом ака. Мо муҳоҷиратда қарор дорем. Хизмат ки сар шид меоянд аз хона пул мегиранд. Барои ки хизмат намераванд бачаҳотон. Гуфта сари ҳар як нафаре ки солаш ба хизмата шидагӣ 200 сомон мегиранд. Мо 2 нафарем. Ма акам 400 сомон мегиранд. Мо чӣ кор кунем? Ҳеҷ кор накунед. Ҳамидов ки омадан пулшон натиҳед. Ва ҳар ҳуҷҷате ки ба шумо, яъне ба падару модартон пешниҳод мекунанд, дар ӯ ҳуҷҷатҳо имзо намонанд бигем. Ва шумо вақте ки дар Россияен ба хонаи шуморо меоянд аз военкомат, через факса, через инами ягон вайбера, имой, ҳамун документотона сурат бигирен, роӣ кунед ки шумо дар ҳақиқат дар Россияен. Патента ё ки ягон ҳуҷҷате ки тасдиқ мекунад Россия будаантонда. Ҳамунро бигирен равон кунед. Ва ин пул додан, пул пешниҳод кардан, ҳамаш ин ғайриқонуние. Дар қонун омадагӣ нест дар ягон ҷо. Азамат навистай. 20 сентябр карантин мешава боз. ин саволҳо дар байни мардум, дар видеоҳо, дар шабакаҳои иҷтимоӣ беҳад зиёдай, лекин дар ин бора ягон хабар нестай. Ягон намуд ахбороти аниқ нестай ки оё дар куҷо кай карантин мешава ва чӣ гап мешавад. Танҳо Худованд ин чиза медонад. Ва агар карантин шиданӣ ҳам боша, дар шабакаҳои телевизионӣ ба мардум пешкаш мекунанд ва мефаҳмонанд. Ҳоли ҳозирашда ягон гап нест. Умар Насриддинов нависад. Салом брат Сорбон, ба ҳамин саволам ҷавоб де. Ма вид на жительство дорам. Метавонам ки аз Тоҷикистон оиламу фарзандма қадим оварда. Федератсияи Россия худаш иҷозат додагия ки бо тариқи вид на жительство ё РВП ё ки гражданство ё ҳамин чизоро ягон хешовандон доштан метавонанд ба Россия сафар кунанд. Лекин бо дар иҷа вақте шаҳрвандои Тоҷикистон мераванд дар сафоратхонаи Россия муроҷиат мекунанд, ӯ дар ҷавоб мегуфтанд ки ин хеле гап нест ё ин хеле чиз нест. Раст ки ин хеле гап набоша, бародарои азиз, ман мегӯям ки худтона сарсону саргардон накунед посольство рафта. Аз ҳама роҳи осонаш дар ҳамин Google госуслуги бизанен, мебирояд дар ҳамҷа ному фамилиятона бинависен, рақамҳои телефонтона бинависен, адресона бинависен, бимонен. Ва баъдан ки агар ӯво дидан қабул кардан, хичон зангтон мезананд, мерен сафар мекунем, билет мегирен, мерен баъд. тамошобинони гиромӣ, видеоро ҷамъбаст мекунем. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Ягон саволи нав боша, саволотона дар Instagram ё ки поёни ана ҳамин видео ба ма равон кунен. Видеоҳои нави моро интизор бошед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.